раиси вилояти Хатлон Қурбон Ҳакимзода дар якҷоягӣ бо роҳбарияти ноҳияи Кушониён аз вазъи хизматрасонии тиббӣ ва зисту зиндагонии бошандагони муассисаи давлатии Маркази ҷумҳуриявии тавонбахшӣ ва будубоши доимии пиронсолон ва маъюбон дар ноҳияи Кушониён дида намуда, масъулини муассисаро дастур доданд, ки барои тавонбахшии бошандагон беҳтарин шароити будубошро фароҳам созанд. дар муассиса барои солимгардонии бошандагон утоқи гиёҳдармонӣ ташкил карда шудааст, ки кормандони тиб аз 14 номгӯи гиёҳҳои шифобахши ватанӣ нушобаҳои гуногунро омода месозанд. ҳамчунин фаъолияти ҳуҷраи физиотерапевтӣ ва маҳзгардонӣ ба роҳ монда шудааст, ки бошандагон ба муолиҷа фаро гирифта мешаванд. барои барқарор намудани саломатии маъюбоне, ки барои солимгардонӣ эҳтиёҷ доранд, ҳуҷраи варзиши шифоӣ амал мекунад ва дорои таҷҳизоти роҳдави варзишӣ ва велосипед мебошад. муассисаи мазкур барои 100 нафар бошанда муайян шуда, айни замон 58 нафар бошандагон доимии зисту зиндагонӣ менамоянд. раиси вилояти Хатлон бо бошандаи муассиса Гулнора Юсуфова, ки яке аз варзишгари фаъол дар вилоят маҳсуб меёфт, ҳамсӯҳбат шуда аз вазъи зисту зиндагонӣ ва будубоши онҳо пурсон шуданд. Гулнора Юсуфова пеш аз ҳама ба сарвари давлат миннатдориашро баён намуда, иброз доштанд, ки дар муассиса барои онҳо беҳтарин шароит фароҳам шудааст ва асос ин, ки ба ғамхориву нигоҳубин ва меҳрубонии кормандони ин даргоҳ фаро гирифта шуданд. китобхонаи муассиса дорои китобҳои бадеӣ буда, роҳбари вилоят аз вазъи хизматрасонии китобхона аз китобдори муассиса пурсон шуданд. камбудии асосӣ дар китобхона нарасидани китобҳои бадеӣ мебошад ва раиси вилоят дастур доданд, ки ба китобхона адабиёти тозанашрро дастрас намоянд. бахшида ба солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, дар ин даргоҳ шиору овезаҳо ва гӯшаи ҳунарҳои мардумӣ ташкил карда шудааст, ки як қисмати бошандагон барои эҳьё намудани ҳунарҳои мардумӣ аз қабили гулдӯзӣ, бофандагӣ, қуроқдӯзӣ ва зардӯзӣ машғул мебошанд. раиси вилоят бо бошандагони муассиса, ки дар толори фарҳангӣ ҷамъ омада буданд, ҳамсӯҳбат гашта ба онҳо саломатӣ орзу намуданд. аз ҳолу аҳволи бошандагон пурсон шуда қайд доштанд, ки чунин дастгириҳо аз тарафи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят ва мақомоти маҳаллии ноҳияи Кушониён ва дигар шахсони хайрхоҳу саховатпеша роҳандозӣ мекардад ва ба бошандагони муассиса як миқдор тӯҳфаҳо тақдим карда шуд. Миннатдории худро аввалан ба асосгузори ваҳдати миллии пешвои миллат ҷаноб Дӯли Умарраҳмон, раиси вилояти Хатлон, раиси ноҳия, вазири тандурустӣ, директори агентии ҳифзи иҷтимоӣ мерасонем, ки дар ҳамаи ҷашну маросимҳо ин табақаи ниёзманду аз мадди назари онҳо намемонаду хабар мегиранд ва кӯмаки худро мерасонанд. маъюбон миннатдории хешро баён намуда шукрона аз фазои орому осудаи ватан намуданд. дар заминаи дастури раиси вилоят ва китобхонаи муассиса, ки норасоии китобҳои бадеӣ ба чашм мерасид, дар фурсати кӯтоҳ зиёда аз 50 адад китобҳои бадеӣ дастрас шуд ва бошандагони муассиса миннатдориашонро ба таври зайл баён намуданд. Дай Бог нашему президенту здоровья, всем здоровья, чтобы эта болезнь ушла от нас, пандемия, и чтобы карантин закончился, потому что мы уже год сидим здесь. сарпараси доимии муассисаи номбурда ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди моҳирсемин буда, барои бошандагон ва барои будубоши онҳо 15 адад рахти хоб, пардаи тиреза ва дигар намуди лавозимоти зарурӣ дастрас шуд, ки ин иқдом барои истиқоматкунандагони ин даргоҳ кори хайру савоб буда, яке аз фазилатҳои ҳамидаи инсонӣ ба ҳисоб меравад.